салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳар як нафаре ки наворҳои моро ҳамавақт тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ доред. Хубе, иншаллоҳ ҳар як шумо имрӯза навори мо чӣ гунае ки дар рӯи видео навистагӣ буд, сабаби асосии аннулировать шудани патент ки бисёриҳо ба мо муроҷиат мекунанд, патентҳошонро аннулировать кардагиянд, ки баъзеҳош патенти навда месупоранд, ки мегӯянд ки баъда 1 сол патент гирифта метавонед. Айрӯи надонистан, айрӯи беаҳамиятӣ кардан. Навора ҳатман то охирша тамошо кунед нафарҳое ки патент доред ё ки патент гирифтанед, то ки ба ҳамин масъалааш беаҳамиятӣ накунед, дар оянда патенти шумо ҳам аннулировать нашавад. Чӣ гунае ки гуфтем, лайка мешикем, нафарҳое ки обуна шудагӣ нестем, обуна шавед. Барои пешравии канали мо ва паҳншавии видео беҳад дастгирии хуб мешавад. Ҳамчунин нафарҳое ки билети ҳавопаймои куҷое ба куҷое ки дар кор мешавад, номерҳои мондагида дар имо, WhatsApp, Max, Telegram метавонед ки ай нархи навои билет пурсон шуда ва бе ташвиш ба дили пур харидорӣ кунед. Маълумот мерасонем Россия чӣ қонун дорад барои нафарҳое ки патент мегиранд. Ҳар як нафаре ки патент мегирад, муддати 2 моҳда баъдаи патента гирифтан бояд ки уведомление подавад кунад. Дар ҳолати уведомление подавад накардан, метавонанд ки патента аннулировать кунанд. И ихтиёрӣ нестай, ҳатмияй. Чун ки чон мегӯянд, обязанае ҳар як нафар ки уведомит кунанд. Вале бисёриҳо ҳамин чиза хуб намефаҳманд. Бисёриҳо фикр мекунанд ки патента гиранд, трудовой договор кунанд, тамом. Не, трудовой договор дигар чиз, уведомление дигар чиз. Ҳатто нафарҳое ки трудовой договорам ки мекунанд, бояд ки уведомление подавад кунанд. Яъне агар трудовой договор кунену уведомление подавад накунед, метавонанд патента аннулировать кунанд. Вале агар трудовой договорам накунену уведомление кунед, патента аннулировать намекунанд. Ва уведомление карда мешавад ба трудовой договорам ё ки бе трудовой договорам. Мешавад ба трудовой договор, мешавад ба гражданский правовой договор, ё ки нафарҳое ки трудовой договор надошта бошад, гражданский правовой договор устный гуфта, яъне коршона ба тариқи фаҳмонда уведомление подавад карда метавонанд. Нафарҳое ки патент доред, ин масъалаашро беаҳамиятӣ накунед, як рӯз вақттона мегирад, айдун нӯшида уведомление подавад кунед. Дар ки ҷо супорида мешавад, МВД территориятонда мешавад ки ба почта рӯй кунед ё ин ки мешавад ки ба госуслуг. Вале рӯй кунед. Агар ки нафаҳмед, дар Москва ҳастанд офисҳое ки ҳам варақаша тайёр карда, пур карда ба шумо метиҳанд, шумо мебаред, месупоред. Ҳаст ҳолатҳое ки ба мо муроҷиат мекунанд, мегӯянд кордиҳандаи моро трудовой договор карда, ки уведомление подавад кард. Не, уведомление ҳар як нафар бояд худаш подавад кунад. Ӯ кордиҳанда трудовой договор мекунад, уведомление дар МВД подавад мекунад барои трудовой договораш. Шумо бояд бо отдельно уведомление подавад кунед. Ин масъаларо беаҳамиятӣ намекунед. Бисёриҳо сабшени миёяшона ки модароӣ мекунанд, аминашон медароянд ки ваш патент аннулирован гуфта, ё ки патентда месупоранд, ки мегӯянд ки патентон аннулировать шудагӣ, баъда 1 сол патенти нав гирифта метавонед. Айрӯи ҳамин ҳатто бисёриҳошон хабардор нестанд. Баъзеҳош Тоҷикистон мераванд, меоянд патентҳошон аннулировать шудагӣ, фикр мекунанд барои Тоҷикистон рафтан омадан. Не, патент ки супоридагӣ бошад, Тоҷикистонам равем биёед, границаам ки гузаред, ё сабаби аннулировать шудан намешавад. Ҳамон патентро истифода бурда метавонед. Вале уведомление подавад накардан сабаби аннулировать шудан метавонад. Ҳамин қадар маълумот ягон ҷойша хуб нафаҳмода бошем, дар комментария нависед. Миннатдорам ки навора то охирша тамошо кардем. Боше ҳаматон.